салом алайкум дӯстони азиз. Аз сайти тоҷикии ҳуиш дагае ки 100% гарантия дорад. Зир ман барои шумо нишон медиҳам ки ӯ чӣ хели сайтае. Ва гапа дароз намекунем, сразу мегзарем дар сайт, регистратсия мекунем ва дальше депозит мекунем ва мегӯем ки дар ин сайт мо чӣ кор мекунем. Ва номи сайт накрутка тиҷи шумо метавонед ки даи лабои намуд сайтона накрутка кунед. Фарқ надорад инстаграм, телеграм, подписчика чизе ки заказ мекунед намекунед, ҳамаш ба нархи арзона, ягон дона подписчикаш гум намешава, ҳамаш капек места. Чӣ хеле ки шумо дар инстаграм масалан мегарден, ай ҳар ҷо подписчик мехарен, аккаунтҳои ҳастаку меган подписчик мефурӯшем қиматан. ҳозир барои шумо ман нишон медиҳам ки чӣ хел ҳамаш арзонан ва ҳамаш гарантия доранд, ҳамаш капек местан ва ҳамаш дар ҷош места, яъне ки ягонташ гум намешава. Ва дар ин сайт мо чӣ хели регистратсия мекунем. Дар ҷои нигоҳ кунем подключиться нависагаи мо ба ин клик мекунем ва дар инҷа бо мо ай ҳамада регистратсия осон мекунем. Дар як мо имейл мо намемонем, дар диюм как всегда мо ягон логин интихоб мекунем. Масалан чӣ хеле гуфтум сайнақардин мемонем, баъд дар сеюм боша ягон парол интихоб мекунем, созdat аккаунт мекунем. Вақте ки мо регистратсия кардем, аввал нигоҳ кунем, дар боло меню нависаге ба меню медароем ва дар инҷа бо как всегда телеграм чат дора. ин сайти тоҷикия метавонед ки дароен дар телеграм группашонанд, метавонед ки чақчақ кунед дар бораи ҳамин накрутка чӣ хели арзонай, ҳамаш нависаги ҳама унҷа бачаҳо гап мезананд. метавонед нигоҳ кунед телеграм группа нависаге, ба телеграм группа медароем ва дар чатшон подписатсия мекунем, чизеро ки нафаҳмидем бо мепарсем. ва ҳозир ман мегӯям ки дар ин сайт мо чӣ хели пул мепартоем ва мо накрутка заказ мекунем. нигоҳ кунем папалин нависаге, ба папалин медароем ва дар ин сайт мо метавонем ки через пер кашлок депозит кунем бо ай ҳамада хуб через душанбе сити ай. ҳаматон душанбе сити дорен, агар кадоме ки дар тоҷикистон боша, агар ки бихоҳад ки инстаграмаш 10,000 15,000 подписчик дошта боша, ҳамаш капек места ва ҳамаш гарантия ай, ягонташ гум намешава. агар ки через душанбе сити мо папалнит кани бошем, нигоҳ кунед перейти к оплату мо ба ин медароем ва ҳаматон через душанбе сити перевод ка метавонед ягон карта партаи дига дар ҳамин душанбе сити ба душанбе сити переводш мекунед. номери картае ки барои мо додагиянд, мо ҳамин номери картаро копироват мекунем, мо обратно ба картаи худмон медароем, перевод на душанбе сити мекунем, ҳамин номери картаро мемонем, баъд дар поёнаш ҳам пуле ки мо партофтанием ва ҳатман дар комментарияш логини ҳамин проект мо намемонем. ҳамун логине ки мо дар ҳамин сайт регистратсия кардем, агар ки логинтон сайнақардин боша, дар комментарияш логинтон ҳамун хел сайнақардин мемонед. агар ки логинтон англисӣ боша, дар комментарияш ҳамун логинтоно англисӣ мемонед. баъд перевод мекунед, тамом пул дар баланси сайтон мегзара. шумо метавонед ки озод накрутка кунед, ҳамаша ба нархи арзон. ва биёен через пер кашлок, ҳама пер кашлок дора, ҳама ба пер кашлок депозит ка метавонад. ҳозир ман через пер кашлок депозит мекунам, 200 рубл мемонам ва перейти к оплату мекунем ва дар бола мо рубла интихоб мекунем, подтвердид мекунем, як бор дига оплатить счет мекунем ва ма через пер кашлок 200 рубла депозит кардем. дар инҷа мо метавонем ки лабои намуд накрутка заказ кунем. через пер кашлок осона, агар кадом пер кашлок дошта боша мефаҳмам. вай ҳамада хуб мо дар ин сайт чӣ хели заказ мекунем. дар боло нигоҳ кунед созdat заказ нависаге мо ба ин медароем ва ҷои асосии шумо дар боло категория нависаге мо ба ин медароем. шумо метавонед ки дар инҷа инстаграма, ютуба фарқ надорад, телеграм чизе ки боша набоша заказ мекунед. масалан ҳамада инстаграм дар кора инстаграм подписчик заказ кардиянд, инстаграм да медароем, баъд дар поёнаш услуги нависаге мо ба ин медароем ва дар инҷа нигоҳ кунед ки лабои намуд подписчикаш аста гарантия қатъи, гарантияе ки гум намешава. ягон намуд подписчикаш 78 рублай, 1000 подписчикаш 78 рублай, гарантия ягон намуд гум намешава. баъд бо инҷа ҳастай 1000 лайкаш 18 рублай ва фикрам ки 18 рубл ҳичи нестай. агар одамоеш ки дагӣ набошанд, надонанд ҳамин сайташ, шумо метавонед ки сайти накрутка кунед, метавонед ки через ҳамин сайт барои одаморо хитон буфурӯшед. подписчика, просмотра, лайка чизе боша набоша, шумо метавонед ки через ҳамин сайтам буфурӯшед. ва иҷада лабои намуд подписчикшан ҳастай 7 рубл сар мешавад. лучи 7 рублаша заказ накунед, барое ки 7 рублаш арзони бадай ва 78 рублаш гарантия дорад. чӣ хеле ки нависаге гарантия, ягонташ ягон донаш гум намешава. агар ки мо гарантияшда даромадем ва дар поёнаш ҳамун силкаи инстаграм аккаунт мо намемонем. вақте ки мондем, баъд дар поён мо интихоб мекунем. агар ки 1000 подписчик мо заказ кардани бошем, дар инҷа худаш нишон мета 78 рубл мешава. просто мо заказат чӣ мекунем, тамом.
ва агар ки мо видеомона накрутка кардани бошем, просмотр идаме дароем, мо силкаи он видеомона дар поёнаш мемонем. Тамом заказатш мекунем. Тамом дар видеомон просмотр дабави чидан мегира, ягон просмотрш гум намешава. даже бояд дар ин сайто бонус доранд, мо даже зиёдтар просмотр мешава. агар ки мо лайк заказ кардани бошем, ҳама 18 рубл дорад. 18 рубл ба фикрам ки ҳеҷ нест, копейка. метавонед ки дар суратотон дар ҳамин видеотон чизе ки боша набоша 1000 лайк 18 рубл мешава. метавонед ки дар ин ҳамун силка ҳамун суратотон кадомиш боша набоша мемонед, дар ин 1000 мемонед, та он дар поёнаш 18 рубл мешава. метавонед ки шумо дар 18 рубл 1000 та лайк дар суратотон ки дар видеотон бигиред. ва бо дариҷа YouTube дора. агар кадоме ки бо YouTube доша боша, метавонед ки шумо YouTube-тона накрутка кунед. шумо метавонед ки дар 128 рубл 1000 та подписчик бигиред дар YouTube-тон. ва дальше мерем ба Telegram. шумо дар имена Telegram маҳфулае, барое ки ман бисёри ба дар Telegram-ам. ва шумо медонед ки бисёртон дар Instagram метавонед ки шумо Instagram-тона подписчикотона аями сайт бихезонед, барое ки ҳамаш арзоне, ҳамаш гарантия дора. подписчики Telegram медроем. подписчикиш дар Telegram канал ай 90 рубл сар мешава. гарантияш қатӣ ягомташ гум намешава. чӣ хеле ки нависага ягомташ гум намешава. кадомида чӣ хеле маъқул боша. биёед ма подписчикои 94 рублаша хариданем. 94 рублара мемонем ва дар баланси ма 100 рубл аст. карочи дар иҷа 2000. ҳозир мефаҳмем ки дар 100 рубл чанд подписчик мешава. агар ки 2000 шумонем мешава 189 рубл. ва дар 200 рубл ма заказат мекунем 2116 подписчик. 2116 подписчикиш 199 рубл мешава. ин барои ман хеле хубе. карочи дар боло силкаи Telegram каналмона мемонем. вақте ки мондем тамом заказатш мекунем. ва чӣ хеле ки мо буфаҳмем ки мо чӣ хеле заказ кардем, ба меню медароем. дар иҷа нигоҳ кунед, маи закази нависаге ба медароем. ва шумо дар иҷа дида метавонед ҳамун чизе ки агар ки шумо заказ карди бошед Telegram канала ё ки подписчика чизе боша набоша, дар иҷа ҳамаша нишон. агар ки ба болои ҳамун заказ карди мон дароем, бо дар иҷа ҳамаш подробни ҳаста. дар иҷа нишон мета ки 2116 та ки мо заказ кем ва оли чандташ дромай ва оли чандташ дромаги неста. ва дар панели сайто нишон мета ки шумо чанд та заказ кардем. ма як бор заказ кардем, дар болои як нишон мета ва чанд рубл расход кардем. общий ҷара нишон мета. ма 200 рубл расход кардем ва дар поёнаш нигоҳ кунем, выполняется нависаги, яъне ки закази ма пур шудеста. ссилкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад.